ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбар Абдулҳамидова. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардори ситоди муттаҳидаи артиши ҷумҳурии исломии Покистон генерал Надим Разарро ба ҳузур пазируфтанд. кӯмак ба кӯдакони ятим, анҷоми амали хайр аз ҷониби шахсони саховатпешаи ноҳияи Фархор. шарҳи пурраи хабарҳо. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сардори ситоди муттаҳидаи артиши ҷумҳурии исломии Покистон генерал Надим Разарро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот вазъ ва дурнамои муносибатҳои дӯстона ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Покистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. тавре таъкид гардид, робитаҳои феълии Тоҷикистон ва Покистон фарогири соҳаҳои сиёсӣ, тиҷорату иқтисод, фарҳанг, илм, маориф, амният ва дигар арсаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн буда, бо назардошти имконияти мавҷуда ба рушду густариши онҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки Тоҷикистону Покистон нисбати аксари масъалаҳои умдаи минтақавию ҷаҳонӣ мавқеи ба ҳам наздик доранд ва ин мавқеъгириҳо имкон медиҳад ки ду давлат дар ҳамоҳангӣ ба ҳалли мушкилоти минтақавию байналмилалӣ мусоидат намоянд. дар мулоқот муҳимияти тақвияти ҳамкориҳои амниятӣ ва мудофиавӣ дар мубориза бар зидди терроризм, ифротгароӣ, истеҳсол ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, ҷинояткории фаромиллӣ ва мусоидат ба таҳкими сулҳу субот дар Афғонистон таъкид гардида, доир ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои вазъи минтақа ва ҷаҳон дар давраи паҳншавии бемории сироятии коронавирус ва дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор сурат гирифт. китоби «Народная газета» о народном президент дар ҳаҷми 720 саҳифа дар 1,5 сол аз ҷониби ҳайати таҳририяи «Народная газета» бо мақсади муаррифии фаъолияти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таб расидааст. муаррифӣ гардид. дар китоби «Народная газета» о народном президенте заҳмату талошҳои сарвари давлат, марҳилаи эҳё ва барқарорсозии давлати миллии тоҷикон, рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, ваҳдати милливу суботи иҷтимоӣ, сиёсати хориҷӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ инъикос гардидаанд. ба чоп расидани китоби «Народная газета» о народном президенте на ин ки фаъолияти содиқонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ифода намудааст, балки он саҳифаҳои таърихии даврони соҳибистиқлолӣ, устувор намудани пояҳои давлатдорӣ ва раванди пешрафту рушд кардани ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷассум намудааст. дар ноҳияи Фархор аз ҷониби шахсони саховатпеша ба 137 нафар кӯдак аз оилаҳои ниёзманд, ятимони кӯл ва тарбиятгирандагони хонаи бачагонаи ноҳия кӯмак расонида шуд. кӯмаки шахсони саховатпеша аз либосҳои зимистона ва дигар маводи зарурӣ иборат буд. гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар доираи ин тадбир ва татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша ба 30 нафар ятимони кӯл, 67 нафар тарбиятгирандагони хонаи бачагон ва беш аз 50 нафар хонандагон аз оилаҳои ниёзманди ҷамоати деҳоти Фархор кӯмаки навбатӣ иборат аз маҷмӯи сару либоси зимистона расонида шуд. миннатдории худро бо дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат мерасонам ки имрӯз сару либоси зимистона ба мо тӯҳфа намуданд. бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ин иқдом дар арафаи ҳар як иду ҷашнҳои миллӣ роҳандозӣ гардида, тарбиятгирандагони хонаи бачагони ноҳия ва фарзандони оилаҳои ниёзманд ба ғамхорӣ фаро гирифта мешавад. барои беҳтар намудани шароити таълим дар идома аз чунин таваҷҷӯҳу дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи маблағҳои ҷумҳуриявӣ, бинои таълимӣ ва хобгоҳи хонаи бачагон пурра навсозӣ гардида, аз ҷониби сарпарасти ин муассисаи иҷтимоӣ прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шароити лозима таъмин карда шуд. дар ин давра бинои мактаби рақами 16 низ навсозӣ гардида, аз тарафи шахсони ватандосту саховатпеша
пеша як майдончаи варзишии болопӯшида сохта мавриди истифода қарор дода шуд ва имрӯзҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шафати ин ду муассисаи таълимӣ иншооти соҳаи тандурустӣ ва фарҳанг бунёд мегардад ки тарбиятгирандагони хонаи бачагон ва хонандагони мактаби рақами 16 низ дар қатори дигар сокинони деҳот аз ин шароит бархурдор мегарданд. Беш аз 131 нафар кӯдаконе ки дар ин рӯз бо сару либоси гарми зимистона таъмин гардиданд аз ин ғамхории давлату ҳукумат ва шахсони саховатпеша изҳори хушнудӣ намуда дар ҷавоб ба ин таваҷҷӯҳ иброз доштанд ки сатҳи дониши хешро боз ҳам баланд бардошта оянда бо ҳисси ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ барои пешрафти ҷомеа саҳми арзанда хоҳанд гузошт. бинандаҳои гиромӣ, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ошно хоҳем кард. саломат бошед.